командаи бонуғони либостивӣ занҳоеро ки бекор ҳастед ва вақти зиёд доред ба ҳамкорӣ даъват мекунад. агар дар бизнеси маъмулӣ ба шумо пули калон ва вақт лозим бошад, дар кор дар компания Faberlic фақат вақти шумо лозим асту халос. яъне ки бе пул ҳам шумо метавонед соҳиби маблағҳои калон ва тӯҳфаҳои зиёд гардед. барои ҳамин касоне ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд, ҳам тӯҳфаҳои пулӣ ва ҳам тӯҳфаҳои молӣ сазовор мегарданд ва пешравии шуморо мо 100% кафолат медиҳем. марҳамат ба ин рақамҳо занг занед ва пешравӣ кунед. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам дар бозори Корвонем барои шумо паплинои 90 сомона дизайнерскӣ намоиш медиҳем. распродажа кардагиян. марҳамат, кадоме ки ҳавас дорен моделҳои нағз распродажа кардагиян, касоне ки мехоҳанд ки тезтар соҳиби ҳамин материалҳо шаванд, метавонанд ки дар номи WhatsApp бинависанд. мо доставка дорем тамоми шаҳрҳои Россия. материалҳо дубайски тоза якм сортанд, димсорт нестанд. ё димсорт нест, тоза ғафсакои зуршан. ина барои ҳоҷиёна ҳам ҳастай, духтарона ҳам ҳастай. обши як 400 таша распродажа кардаг. як 400 либос распродажае. метавонед ки барвақттар занг бизанед. ина навор ҳамин рӯзае. агар ҳамин шаб агар шумо заказ карда битонед, марҳамат ба ҳамин рақамҳо занг занед. занҳои мисол хонашин агар занг заданӣ бошед, дар инҷа вақт бинависед ки мо зан ҳастем, шумода занако ҷавоб метаҳанд. барои ҳамин метавонед ки вибр кунед. ина марҳамат, ҳамаш сангошон, ҳамаш сваровские. паплино дубайски тозаҳанд. ина маъқулотон аст, скриншот мекунед, фақат мепартоед. ина ишам аҷоиб бутай. кадомиша нишон додисем, сангш норма задагияй. 90 сомона гуфта шумо фикр накунед ки ё дим сорта, ё ки сорти паста, ё ки сангошка майне. мо ҳамин ҷои сиёмка мекунем ки сангошам зур бошанд, баъд якм сорт бошанд. чиба ки ман хидмат намефора ки ягон вақт ман дим сорт навор бигирам. барои ҳам метавонед шумо ба ҳазур ина тамошо карда, скриншот карда маъқултона мода партоед. чизое ки ҳамин дар экранҳози шумо мебинед, ҳамаш гарантия хати. Ман мисол нигоҳ кунед, чӣ хел паплинои аҷоиб буд.